ассалому алайкум дӯстон, мардам тамошобинои канали Саудо ТВ. 10 та хона аз шаҳри Душанбе. Нафарое ки аз Душанбе серёзи хонахарен, ҳамин навор баҳри шумо. Имрӯз чандум? Имрӯз 12 май 2026 сол. 10 та хона, хонаҳои назди ҳавлигӣ ва квартираҳои фурӯшӣ аз Душанбе фақат баҳри шумо навор кардем. шояд шумо хоҳиши фаҳмидани нархи навои хонаҳои Душанберо доред. хонаҳои назди ҳавлигӣ Душанберо дорен, яъне ки квартираҳои фурӯшӣ Душанберо дорен, ҳамин наворда шумо мефаҳмед ки хонаҳо премияна чанд суман, иншоалло ки абзор мекунем бачаҳо. Лайкҳо рамонен, подписатся кунен, дар канал подписатся кунен. Саудо ТВ дар хизмати мардам дӯстон азиз. Омада хонаҳотона навор мекунем, ё ки равон мекунед суратоша, видеоша. Ман WhatsApp мегузорам барои қабли реклама, чизе ки ҳаста рӯй кунен. Ё мием видео мекунем, ё ки видеоша роҳӣ мекунем, навора шурӯъ мекунем. дӯстои меҳрубон, дар масъалаи рекламаи ширкати Акаи Нозим, иншоалло ки 2 сол мешавад ки мо ҳами Акара навор мекунем, дар аввали видео рекламашон мекунем. шидагӣ нест ки одам мегуфта бошад ки Ака бори мо дер омад ё ки бори мо наомад. иншоалло дӯстон ба дили пир муроҷиат кунен. ширкати Акаи Нозим яке аз ширкатҳои беҳтарине ки мо ҳамроҳш кор мекунем. дар масъалаи бурдани бор, расондани бор чӣ хел бугум ҳаракат мекунанд ки ами 10 рӯза 15 рӯз як рейс Тоҷикистон баранд дӯстон. ма дар бораи кадом территория мақсад бор мебарам гап мезанам. гӯш кунен, фақат аз номи Саудо ТВ Акада муроҷиат кунед бачаи азиз. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеқулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд дӯстон. агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои изистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. ва дӯстони азиз, кадометон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. дураи ватан ҳастен. Саудо ТВ телеграм канал шудааги бачаҳо азиз, силкаш дар ҳамин таги комментария. ана ҳамин телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ ки 310 000 сомон ай. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дӯстон азиз, дар ошиёнаи ҳафтум, масоҳат 45 метри квадратӣ, 310 000 сомон арзиш. шаҳри Душанбе дар политехникум қарор дорад. нарха бинен дӯстон, як хонага 45 квадрат дар ошиёнаи ҳафтум дар Душанбе дар политехникум қарор дорад. рақамҳои 4 та 9 да аз тални маълумоташа занг мезанен, мегирем бачаҳо азиз. 310 000 сомон бо муомила дорад. чӣ тавре ки мебинен, хона дар ҳолати коробка, яъне ки перегородкаҳошам кардагӣ, қум баровардагӣ тайёр, тиреза часпондагӣ тайёр, 310 та муомила дорад. марамад аз номи канали мо занг мезанен. дӯстон, мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. дӯстои азиз, дар шаҳри Душанбе дар Корвон як ҳуҷрага квартира доми 3 этаж, хона дар этажи 3, масоҳат дар умум 30 метри квадратӣ, 235 000 сомон арзиш. доми 3 этаж, хона дар этажи 3, тиреза часпондагӣ, 235 000 нарх. рақамҳои 82 да занг мезанен, масъият мекунен, мегиренеш. чӣ хел мебинен? шпаклёвка кардагӣ, хонаҳо падабои тайёранд дӯстон, тирезаҳо часпондагӣ, ҳамин ҳолат кардагӣ, монтаж, хуб стяжка кардагӣ дӯстон азиз, 235 000 бо арзон мешавад. занг занен, масъият кунен, бигиренеш. видеода лайк монен дӯстон, дар канал подписатся кунен. ҳамин канали Саудо ТВ дӯстон як рӯз хонаҳои Душанбе навор мекунад, як рӯз обши хонаҳои Душанбе, обши Тоҷикистон бачаҳо навор мекунад.
дӯстон мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшимон. дар ҳамин дом дар этажи шашум як хонага дар умум масоҳати 29 метри квадратӣ фурӯшӣ дорем ки 350 000 сомон арзиш дора. бача азиз, 350 000 сомон арзиш дора. ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, дар шашум этаж 29 квадрат. чӣ хеле мебинед ремонтош кардагӣ. ина қисмати баня ва қисмати ҳоҷатхона якҷоя. 29 квадрат хай кантр майда будасай. 350 та муомила дора. хонаҳо абои шароитҳои зиндагӣ муҳайё шудагӣ занг занед масъякирам бигар маълумоти бештар шава. ва дӯстон мегзарем ба чорумин видео, яъне ки хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ. ду комната, як сотиқ замин дора. ноҳияи Исмоили Сомонӣ, шаҳри Душанбе, рӯбарӯи бозори Кушониён, маҳаллаи Шодоб мега. як сотиқ замин, масоҳати умумӣ 58 метри квадратӣ. хона аз тарафи соҳибпура таъмир карда мешавад. соҳибхона мегӯяд таъмир мақсад карда метавонад. баъд аз таъмир метавонен дар ҳол даромада зиндагӣ кунен. беҳтарин вариант барои оилае ки ороми ҷойи хуб мекова, шароитҳои муносиб меҷӯяд. дар хона ду ҳуҷраи алоҳида, ошхона алоҳида, хонаи ки ошхона буд алоҳида, подвал 8 метри квадратӣ подвал. андозаи ҳуҷраҳо: ҳуҷраи якум мегӯяд 280 ба 4 дуюмаш 550 ба 3. ошхона 280 ба 2. хонаи яъне ки ошхона. хулоса дӯстон аз таълим маълумотоша зангзад бигирем. 450 000. дӯстон мегзарем ба панҷумин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ. арзиш 550 000 сомон. ду этажа дӯстони азиз, ду этажа 550 та, 5 комната, 8 сотиқ замин дора дар ноҳияи Фирдавсӣ дар шаҳри Душанбе. мега ки ҳавлии фурӯшӣ дорем, 8 сотиқ замин дора, бо ҳама чизи чорааш фурӯхта мешавад. телевизор, мошинаи ҷомашӯӣ, термикс, ҳама чӣ дора. ремонт 100% дора. ҳуҷатхона, ҳаммом дар дохил ва беруни хона дам ҳастай. бассейн низ дора. ремонтҳо кардагӣ тайёрай. 8 сотиқ, 5 комната, 2 этаж, 550 000 ноҳияи Фирдавсӣ дар шаҳри Душанбе. рақамҳои 4-6 занг занед маълумотҳои бештарша бигирем. бачаҳои азиз, видео чӣ хелай, хонаҳо чӣ хелай, нарх наву маъқул шудиён ки не? ҳатман ва ҳатман ҳамин фикротона комментария кунед. тарафи дасти чап знаки лайкай лайкҳоро монем. бачаҳои азиз, мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони меҳрубон, ана ҳамин доми сеэтажада дар этажи якумаш мо ду хонага дорем. масоҳати 45 метри квадратӣ. ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. 490 000 сомон. корвон, раҳи нав, мактаб, мағозаҳо ҳамаш қариб. аз раҳи калон 200 метр дарунтар. ҷойи хуб, ремонти хуб. соҳибхона ҳуҷҷатош 100% мега. ҷойи мешидагиш. харидор занг зана, шояд камтар муомила бикуна. 490 000, 45 квадрат. занг занед маълумоти пураша бигирем. бачаҳои азиз, ремонтош кардагӣ, шароитҳои зиндагӣ муҳайё шудагӣ, боз маълумоти пураша агар хоҳем гирифтан, рақамҳои 45 91 да занг занем. бачаҳои азиз, ҳамин Саудо ТВ дӯстон телеграм канал дора, тикток дора, инстаграм дора. дар ин дароҷа хонаҳоро бо аддени живой навор мекунем. гузарин тамошо кунем. бачаҳои азиз, дӯстон мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони меҳрубон, 510 000 сомон квартираи фурӯшӣ. ду комната квартира дар этажи сеюм. масоҳат 47 квадрат метр. ду хонага этажи сеюм. доми 4 этажа, доми кирпичнӣ. хона ремонт дора. хона бо ҳамаи чизи чорааш фурӯхта мешавад. хона мега дар якум советский харуда наздикии бозорча ҷои нағз истороша фурӯхта мешавад. 510 000 ремонтош дараҷаи олӣ. шароитҳои беҳтарин барои зиндагӣ кардан.
дар масъалаи мактаб, масҷид, бозор, садди иём дӯстон камбуд надорад. Хулоса ки дар гирду атрофи дом қарор дорад. Доми 4 этаж дар этажи сеюм 47 квадрат 510 та. занг занед аз думи канали Саудо ТВ салом барасонед бачаи азиз. дӯстои азиз, мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшимон. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар этажи 17 масоат 69 квадрат дар ноҳияи Сино дар Зарафшон дар Зарнисор қарор дорад. Ассалому алайкум мардами ютуб. Сехонагаи фурӯшӣ мегӯяд ки дар умум масоат 69 квадрат таъмири замонавӣ, яъне ки духонагара сехонага мегӯянд. Таъмири замонавӣ хеле босифат. ноҳияи Сино Душанбе дар назди бино бозор, мактаб, бозор, масҷид, варзишгоҳ. Доми 20 этаж, хона дар 17 этаж, доми бексабур. Мастер ок дар қарор дорад азиз. доми мастер ок ҳуҷҷатҳо шартномавӣ нотариус мешавад. 100% об, барқи доимӣ, лифт часпондастанд мешавад. муомила камтар дорад. 470 рақамҳои 1000 занг занед дӯстон. дӯстон, мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшимон. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар ошёнаи якум масоати 51 квадрат ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. хона аз 2 ҳуҷра иборат буда ҳуҷҷатхона, ванна ва кухнӣ низ дорад. дар ноҳияи Фирдавсӣ назди пости поёни корвон ҷойгир ҳастанд. харидори аниқ бошад боз арзон ҳам мешавад. дар ҳозир 410 000 мегем, бо муомила мекунем. 51 квадрат, ду комнатаи хушрӯ этажи аввал дӯстон. занг бизанен, маълумоти параша бигирен дӯстон азиз. 410 000 сомонӣ. дӯстон, мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як комната квартира дар этажи 4 масоҳати 31 квадратни метр, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. хоб райони Фирдавсӣ, адрес Борбад, назди Ёвар мега. количество комната як хонага, этаж 4 этаж, дар 4 этаж, масоат 31 квадрат, ремонт кардагӣ тайёр, документош техпаспорт дорад азиз. рақамҳои син зада маълумоти боқимондара метавонен занг занен бигирен дӯстон. хона тайёр, ремонт кардагӣ. ана дӯстон поёна нигоҳ кунед кадом ҳолатда қарор дорад бачаи азиз. 470 та иншоалло боз савдо дорад. навор тамом шид. лайк монен, подписатсия кунен, поделитсия кунен. чизе ки барои реклама дорен дар WhatsApp муроҷиат бикунен. роӣ кунен суратоша, видеоша, ё ки омада айпеш навор мекунем. ана ҳами WhatsApp-и маҳай Саудо ТВ дар хизмати шумо. лайкҳоро монен, подписатсия кунен. айки ҷо хона дар кора дар комментария нависен бачаи азиз.